ба шодӣ дӯстони азиз, умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозим хубем. Чхеле ки дар ҷа дидестед, бо торткунӣ дорем, насиб боша. Ина ҷа ма хамирша тайёр кардагим. Инами бисквита бисёр одамо бо савол метиҳанд, дар канал ҳаст ай дӯстони азиз, ҳичи нест мекарданаш. Инам хеле бояд чӣ биёя хафак бигем. Инамира ма ба 10 дона тухм кардагим. ҳозир ду тақсим мекунам, шо дар инами қолаб ду тақсим мекунам. Баъд чӣ хел мемонам, хай тагишина коғаз мемонам дар дури ҳамин қолаба. Ҳамира ду тақсим мекунам, нимша мерезам, баъд болоша ба фалга мепӯшонам. Ба фалга мепӯшонам, мемонам ним соат 35-40 минут қариб. Ҳамира вообще даҳани ҳамо духовкаро намекушам, аваям намекушам. Баъд мекушам, авая болош мегирам ва болош хушрӯ мепазад. Дӯстони азиз, инаера боша ман роған кардам барои дар танои ҳамин начаспиданаш. Барои ҳамо бисёриҳо савол метиҳанд ки секретша бугӯ. Ягон секрет надора, ягон чӣ надора, фақат ҳамин хоҳиш дар корае ки тайёр кунед. Дӯстони азиз, ҳозир инамира ак нимша мерезам, мепазам, бо пухтак бо нишон медиҳам. Ҳозир бо пӯшонданаш нишон медиҳам, чӣ хел мепӯшонам, мемонам дар духовка. Бисёр одамо ранги ҳамин духовкаи нав харидагӣ мо доранд. ҳатман хай касе тайёр кардагӣ нестай, тайёр кунад ба ҳамин тарз. Фақат ки дар қолаб не ки ма дар инаям пур карда кардам, дар ҳамин лист ба ҳамин лист якта кардам. Фақат ки 12 дона тухм рафтак, баъд ҳамин хел баланди хушрӯ омад, баъд тақсим мекунӣ. Инам хеле хай дӯстони азиз, ҳозир ҳамира мегирам даи мерезам. Инам хеле рехтум. ин қолаба ки ма боша, ма 25 гуфта харидагим, не ки 23 заказ мон 2 килога тортай барои ҳамо. Инам хеле хай рехтам, нимш мекунем, ним зиёдтаракаи ҳамин қа мекунем. қадами чиам намекуна, просто дурунаш чиқа хушрӯ меояд. Ҳамин қадам мекуна, чиқа дурунаш хушрӯ меояд. хай инам хеле ина ду тақсим кардагим, нимша мондам. Бо нимша дар дуюм дафъа меандозам, мепазам. инам хеле хай фалга кати пӯшонду хушрӯ. Дӯстони азиз, анака мемонем. инам хеле хай духовкаи ма ҳамин хеле бисёриҳо доред. Баъд гуфтан ки дар чанд мемонӣ, дар 200 мемонам. ина 200 дидест, дар 200 мемонам. хай инера дар иҷа мо гуфтан дар ҳамиҷа мемонам. ба соати худам нигоҳ мекунам, чанд қадам меша, ним соати телефон ма нигоҳ мекунам, баъд чӣ мекунам. Инеро дар ин минутҳо мондам, ба минути суол вообще туғри наомад. Барои ҳамо ма ба соати телефонам нигоҳ мекунам. хайра дар ҳар ду тарафаш. баъд ҳамин листа боша, дар инами мо ба инакш мемонам ки ҳам поён ҳам боло як ченҷ шавад. баъд мепӯшонам то ҳамо 35 минута тамоман ҳуйна мекунам, ша хушрӯ карда ба мепаза. дӯстони азиз, барои хӯроки шом бошад, иҷа шеф-повари мо ҳозир ку нестай, хона рафтай. чай ош тайёр кардестай, оши тӯёна, ба гуфти худаш тӯёна. ва миннатдори худма ба ҳар яки шумо мерасонам ки хеле гапҳои хуб гуфтед, табрикотҳои нағз кардед, хеле дуои хуб додед. аз ҳама миннатдорам дӯстони азиз. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. инам хеле хай аз ҳама миннатдор. дар уҷа боша бисквитам тайёр шидестай, дар иҷа боша. инам хеле ба ҳар яки шумо хай шеф-повар роман миннатдори хушозӣ мерасонам. салому алайкум дӯстони азиз. ҳазор раҳмат барои динангӣ табрикотҳои кардагитон, барои суханои ширин гуфтантон, ба гузаштагиатон раҳмат, ба падару модаратон раҳмат. касоне ки комментарияи хуб нависанд, гапҳои хуб нависанд, ин раҳматҳои мо барои ҳамо, мисол миннатдори мо барои ҳамо. ана ба ӯ як одаме ки навистак чӣ ном дошт? абдулҳақ хе. ман намедонам тур чӣ бигӯям. ту занак набошӣ, номрома навистум, даже ту номром занг назадӣ. дар комментария навистан шарт нестай ҳар гапора. ту мардак мешудӣ, номрома навистум, занг мезадӣ, мегуфтӣ ки инам хел претензия дорам дар ту. не ки ту ранги занак борем, ту номуд мардакам абдулҳақ ҳам бошӣ, ту абдулмурғӣ. номи мардакам бошӣ, юбка пӯшида багар.
ту мардак нестӣ. бо даҳам гапам ма ту ҷавоб мегӯм. Дар кор боша занг бизан, номероми ту 100% дорӣ. Агар надошта бошӣ, да чӣ? Да ҳамин лубои видеомон будро, да онам шорт порс номерои ман навистагиай. Занг бизан, да ҳамин гапам ма ҷавоб мегӯм ки ту мурғӣ, мардак нестӣ. Абдулҳақ. як гапо нависта одамгарӣ камтарак буромадагида мегуфтагиё оилаи мо омада, да оилаи мо гашта, ҳама чиро дида медона. Ман вақте ки видео кардам гуфтам Фариза бахилӣ када истайда апаш. Ман барои вай мондум ки бахилӣ Фаризаро бибинед ки пеш папаш ҳечкеро омаданӣ намемона. Ман ба ӯ хотире намондам ки папаш вайёро навозиш када иста боша, ӯ маҳваша писанд накардагӣ боша, ӯ хеле ҳамуҷа дина якум маҳваш табрик када буд, барое ки якум маҳваш хеста буд. Якум маҳваш табрик кард бо Шерхон. ҳозир да канали дуюмон ки Фарик ӯ видеоро кадагиай, ма кадагӣ нестум. Фарик кадагиай, Фарик мепартои ҳатман дуромада бибинед. Дӯстони азиз, канали Фариза ТВда Фарик влог партофтай дуромда ҳатман дастгирӣ кунед. Баъд ако вай завқ кадае ки бо видео мекунем. Хеле хай видео кадагиай кам ҳар ҷо ако ман аниқ намедонам ҳамҷоаш точно аст неста, неки ман шерхониша гирифтааста буд. Вай шер аз ёд кадагӣ буд. Вай як рӯз пеш муаллимаша гуфта буд ки мада шер бите дадам ден раждени дора. Вай папа мега, мегӯм барои чӣ дада гуфтӣ? Мега ки охи ҳама асифамон дада мегӯям, ба ман гуфтам дадам ден раждени дора, шер бите. Хеле хай шер. Баъд як каси дига навистае ки шумо вай падараш ҷудо мекунед. Вай хай подписчики мо вай фикру ақидаи хича навистаю. Неки мо через қонун мекунем, ҳамаша қонунӣ мекунем барои ҳами ояндаи маҳваш худаш ки дар оянда ако дида хича зиқ нашава ки чӯ бо мо хелиём ё ҷудоём. Барои ҳамон мо каданем, мо фақат барои хушҳолии кӯдакон. хоҳари азиз, айрегарам гуфтааста буд, якҷо гуфтааста будӣ хай дар ҷои бошӣ набошӣ, саломат бошӣ. ҳазор раҳмат ки фикри худта навистӣ, не ки хай мо ба фикри худмон кор мекунем. Мегӯяд ки далол надорад, чӣ надорад. ӯ солҳои 1545 ба назар нагӣ, хоҳари азиз. ҳозир асри 21 шудагиай. Намо динаф омаде. барои ҳамо мо ҳамаша ҳамо хел қонунӣ мекунем. ягон ғайриқонунӣ мо худмон пеш худмон рафта дар митриски вай фамилияи худмон наметиҳем. Мерем суд, заявление менависем, вай падариша маҳрум мекунанд, ба номи ма мезгаранд, падари ма чӣ мекунам, установид мекунам, установление об отцовски ранги наи дига фарзанда наи Фариза додагиам. пеш аз акс вай метриска додам, ба номи фамилияи ман инҷа гузашта буд. ҳозир мада об установление отцовски чӣ дорам бо справа метриска додам, баъд ба номи ма гузаронда. иншоаллоҳ ки вай ҳамаҳо хел мекунем. хоҳари азиз, хали бо мо ҳазор раҳмат, фикри худта навистем. баъд ҳамун дина омадем, ҳамин Фаризарам хеле ба шӯхӣ кардам, Ҷураева гуфтан гуфтем. вай солеҳзода шудагиа, ки солеҳзода гуфтан гуфтем, ба гуфт ки ако бачи домара накаде, маҳвашам хеле гуфт барои ҳамин гапош бояд ҳамаш як хел бошӣ ки хеле гудак да ҳамин нервуш чӣ нашава. миёзи як рӯз пас аллакай ба ақлак меша, дара мумкин зиқ бошава. барои ҳамон хотир мо кӯшиш мекунем ки барвақтарак амира чӣ кунем. хай иншоаллоҳ ки бо хости худо ҳамаш мешавад. мақсад шумо дар оилаи мо намедонед, мо акои камтар влог мекунем мепартем, не ки 100% мо ай саҳар то дига чӣ хел зиндагӣ мекунем, шаб то рӯз чӣ хел зиндагӣ мекунем, шумо намедонед. хай надониста ҳар хел гапҳоро нанависед. илтимос. Не ки ӯ Абдулҳақ Абдулмурғ занг бизан агар мардак бошӣ. ба ҳамаи ди гап задан ман ба фикрам сабзиш сӯхт. ҳозир насиб боша. хай ош тайёр шуд, баъд нишон метиҳем. оши тӯйи от Ҷураев. иншоаллоҳ. хай дӯстони азиз, касе меҳмонӣ омада не? Марҳамат. марҳамат, соли навду биёед. ҳозир ош тайёр шава, бо оша нишон метиҳем. ой бисквитам бупаза, хай бисквитам нишон метиҳем. бо дуои шумо, бо дуои неки шумо дӯстони азиз, хай заказ шидестай. кам. шукронаи худо.
دوستان عزیز که شویم میبینیم خیلی میگیریم شه بلوگش برگشه خیلی میدونه فوق جوش نمیشه اینم خیلی همه قدم کتگه چی میکنیم شه سرخ شد با میگیریم شه بلاکش سرخ میشه با میگیریم شه دوستان عزیز خیلی پخته از میگیرم شه بعد نشون میدم دوستان عزیز اینم خیلی هارد بیسکویت تیار کردم لواش کردم ترکی خیلی میوه هیچ کم نداره جوش بریده میگیریم اینم خیلی تیار شدک آشمونم تیار شدک من یکمش موندن دا آش پخته است بود خیلی هردش پختم آشم تیار شدک اینجا ما سالات سیویج قطع لیمون ریزه کردیم ما هم زمستون دا به حد دوست میدارم سالات قطع آش قطع لیمون بخوریم من خیلی وزده آش میکشم با نشان میتیم با گفتی گپای پای آمازون که آشش اومده نگاه کنید دوستان عزیز کسی میگه که در کسترول دادک در کسترول بزنه گفته گشته کسی هم خیلی میگه کسترولو زنوچت هنر ندارم هنر نداره این نگاه کن هم یگان چیزه گوش هم خیلی چسنوکه هم مجاش 100%. نی ضروره لیمون خوریده بود کویا تروش شد بید دوستان عزیز یعنی آش سر سبزی سر نخود خیلی نخودش کمتره سر گوشت خیلی گوشتم کمتره نرمال گوشتش خیلی بیا که گوشتم بکنم خیلی نم خیلی از بکشه با نشان میتونیم این هاورو نموندن که آش ببینید اینه آش خوری بیاین نامدگی دوستان عزیز اینه آش خوری بیاید قدر سالاد موندیم که از او کشیدی احتیاط کردن نگیریم ایده ما خودم قطع شوهرم کتی فریزه میخورم یه دفعه گفتم ما کتی شوهرم کتی فریزه میخورم بسیار فهمیدن که من خودم نمیخورم دوستان عزیز من خودم میخورم ما هر سه میخوریم مهوش جدا میخوره اپاش قطعی کش میخورن برای که مهوش میگه ما دو جدا بوده برای وای فقط وای دو جدا میدیم اینم خیلی با ما اشتیای طعام کسی خورده سه اشتیای طعام در اینجا باشه ویدیو با پایان میرسونم تا ویدیوی آینده در پناه خدا باشد خدا نگهداری علیکم و شما باشد خیر دوستان عزیز